Ина мухлисони муҳтарам, ина табақ. Кадоме ки боша намиҷа мешинад, дигар ҳамаро ҳамаша бибро. Кадоме гӯштӣ дора гӯштӣ, кормандони ҳифзи илтимос ёра наброред. Ягон тайё лозим нест бародар. Кадоми марда ина табақка бишинад. Кадоми марда. Биброр дигаша бародар. Не бародар, и бародари ма, ӯ ҷӯраи ма, и мегирад, набуд боша дигар. Дигар ҳамаша биброр. Кадомиш гӯштӣ дора, гӯштӣ бигирад, на гӯштӣ нагирифтагиша биброр бародар. Бародари азиз, элонай, табақа куҷо кардӣ? Агар Расул табақа куҷо кардӣ? Саҷамон, табақа ҷо. Оҳо! Ана дидем бародари азиз, мешудааст. Саҷамон Алимардонов рақиби худро пайдо кард. Ана паҳлавони. Оҳо, ана мардони асили Бадахшон мебароянд. Розӣ ҳастед мухлисони азиз? Гулзамон паҳлавон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар муқобили Сайҷамол Алимардонов. Биё, солима эълон кун, бародари азиз. Тезтар илтимос, сардовар, хоҳиш, рақиба ёфте солима эълон кунед. Акай сардовар, биё солими Сайҷамоло қалим. Мардуми паҳлавони Бадахшонӣ. Биё, солим бародар, саломи хуб монед барои ҳами Сайҷамол Алимардонов ва Гулзамон паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Асбабон, чӣ чизе дори биёд? Асб дори, гов дори биёд. Бобоҷи биё, ки имрӯз рӯзи табарукӣ будааст. Як асб миёни Сайҷамол Алимардонов, 500 сомони дигар мукофот, ҳамчунин бо мешавад сомон. Бародари Бадахшонӣ, пӯшида либоса. Як дуоте муборак шавад. Сайҷамол Алимардонов, бародари Бадахшонӣ бо пироҳан сафед, камарбанд сиёҳ. Рустами Кош 500 сомони дигар барои Сайҷамол Алимардонов гузоштааст. Мухлисон дастгирӣ кунед. Ва дӯстони азиз, аз номи фарзанди фарзонаи кишвар Саидаҳкам Раҳимов 100 доллари дигар барои Сайҷамол Алимардонов гузошта шудааст. Гӯштини гӯштини хуб мешавад. Гӯштини гӯштини хуб мешавад. Бародарони азиз, 100 доллар барои Сайҷамол Алимардонов бибадar. Баромад Сайҷ гӯштӣ гирифт. Сайҷамол Алимардонов паҳлавони Бадахшонӣ. Куҷо шудам? Мухлисони азиз, ҳоло акнун ҷуфти асосиро ман барои шумо муаррифӣ мекунам. Довар, сардовар, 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 хоҳиш мекунам сардовар, бобоишон куҷо шудам сардовар? Дигар ҳамин паҳлавоное ки дуру дароз гӯштӣ дорад биброред. Чӣ мегӯед мухлисони азиз? Ҳамин дуру дароз гӯштӣ мегирад биброрашон. Дар инҷо паҳлавонон ин ҳамин бародарое ки ҳастанд. Кадоме ки дуру дароз гӯштӣ дорад сардовари муҳтарам хоҳиш мекунам биброр. Ва акнун ду паҳлавони номдор, яке аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, дигаре аз вилояти Хатлон, макони мусобиқот. Сайҷалол Алимардонов паҳлавон аз ноҳияи ҳарамин паҳлавон парвари Тимурмалик, пироҳан сафед, камарбанд сиёҳ, ҷоизадори мусобиқоти байналмилалии гӯштини самбо, ҷоизадори мусобиқоти гӯштини ҷудо ва ноиб қаҳрамони ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо. Рақиби ӯ паҳлавон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, пироҳан сафед, камарбанд сиёҳ, Гулзамон паҳлавон, 100 доллар аз номи бародари азизи мо Саидаҳкам Раҳимов. 400 сомони дигар боз як каси дигар овард. Ҳамин маблағ ба хотири гӯштини зебои ҳамин ду паҳлавон. Мухлисони азиз, дастгирӣ кунед ва тамошо кунед. Гӯштӣ гиред. Бахшишда пеш бачаҳо набуд. Темур, Темур ҷон, Темур оператор бифред. Наврӯз, Наврӯз Шарифзод. Ана акнун. Бародар, шахсан ман рақобати Сайҷамол Алимардонов ва паҳлавони Бадахшониро назорат медорам. эй бародар ҳастем, бара бара бародар рӯҷа ҳастем. Биши бародар, ин судяги ба кори ман худат намонда бародар. Инҷа миллиона нафар нигоҳ дорад. Бе судя ҳеҷ кас гӯштӣ намекунад. Ёра ҷавоб кун, ина мухлисона гӯш кун. Ҷавоб кун дига бародар. Охирон дарс, охирон дарс. Бародар азиз, довариро кунед. Ҳаққу адолат доварӣ кунед. Довариро пешаи ҳаққу адолат гуфтанд. Ҳукми ҳақ пеши мардум қадри довар мешканад. Розӣ ҳастед мухлисони азиз? Ҳама бародар розӣ бошед, гӯштӣ гиред. Сайдҷамол Алимардонов, Гулзамон паҳлавони Бадахшонӣ. Дигаша бибро бародар. Мусобиқашка бибро дига. Ҳамин як дасти дига, 15 дасте ки як дасти дига мешавад. Дигаша бибро. Дигаша кафо шуд. Табақи сема мемонад, дига паҳлавонои чӣ нагирам. Ҳам паҳлавонои номи бигирам. Сайдҷамол Алимардонов паҳлавони Арамин Макори паҳлавон парвари. Нигоҳ кунед, нигоҳ кунед дорони азиз, ягон хатогӣ нашавад. Бишинед, бишинед бародар, бишинед паҳлавонам. Бишинед, илтимос бишинам, бишинед. Бародар азиз, бишинед, бишинед. Меравед мухлисон бибинам. Мухлисон бибинам. Байни мухлисоне, байни мухлисоне. Сайдҷамол Алимардонов. Довар нигоҳ кун, довар нигоҳ кун. Байн барин, байн барин, байн барин. Ҷабёр Садриддин. Садриддин. Бародар, зада намешавад. Садриддин. Бай, дар байн мисра. Ака Садриддин. Ҷабёр. Дӯстони азиз, мухлисони ман боварӣ дорам ки ҳар як паҳлавоне ки ба майдон мебарояд даргоҳи Сайдмумин Раҳимов, ҷое ки паҳлавон парвариш мекунад, аз роҳбарон, як аз мардони кордони тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳон паҳлавон Сайдмумин Раҳимов, ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳон паҳлавон Сайдмумин Раҳимов. Устоди азиз, Шоди Сафаровро қайда мақдам мегӯем. Ман 14 сол боз дар донишкада таҳсил мекунам. Кай хатм мекунам, ина маълим дараҷа мекунам. 14 сол шуд. Ин донишкада 14 сола будааст. 15 сол аст маълим. Ина бошад. Устоди азиз, хуш омадед. Бовар кунед, қудрату қудрати Шоди Сафар барои ҳар паҳлавоне ки агар донишкадаро хатм кардааст маълум аст. Ҳам марди далер, пур ва саховатманд аст. Офарин ба устоди азиз Шоди Сафар. Ҳамин калом як нишон мезанем бародар ман. Парангуя ки бода. Инами командир. Командир нишон кардам. Батареяро командир тамом кард. Эси! Бародари азиз, мухлисони муҳтарам, ҳамин овози маро мешунавед шумо? Ё батарея бародари азиз, ҳалол аст мезанам. Хел, довариш кия? Вам командир аз нагор карда гаштем ки мардак пеш дида мекунад. Сайдҷамол Алимардонов чӣ шуд кораш? Сайдҷалол Алимардонов бо рақиби Бадахшонӣ аз пушти салом дар дасти ман аст. Мукофот кунед. Бародари азиз, дар инҷо устоди муҳтарами мо болотар қайд кардем. Маҷидов ҳастанд, Хуршед Маҷидов, Ҷаҳонгир Маҷидов мухлисон интизор ҳастанд. Бародарони азиз, Сайдҷамол Алимардонов иси гирад, дар марказ гирад, гӯш кунед, иси биё, иси биё бародарон, офарин. Мухлисон шумо барои мо сабаб якидаи шумо, офарин. Дар ҳаминҷо мешавад, мешавад. Фақат мардонагии худро нишон диҳед. Сайдҷамол Алимардонов дастпарвари ҳамин ҳамкор аст. Дур нарав, бародари азиз, меҳмони азиз, меҳмони Бадахшонӣ, канор нарав, дар маркази майдон гӯштигир. Эҳтиёт бояд кард меҳмон Сайдҷамол Алимардонов. Бародар беравед, илтимос, бира эй бародар, гӯштӣ намегиранд абиё, набароре, набиро, илтимос, ба худат кашокаш гӯштӣ нест. Оҳо, эҳтиёт кунед, марказ, марказ. Мухлисон дар маркази майдон мехоҳанд гӯштини Сайдҷамолро бибинанд. Ду паҳлавони дигар, як табақи дигар биёед, паҳлавони хуба монед. Бародар азиз, як табақи дигар мара монам, як табақ монам, ин бетабақ намешуда мардуми мо, як табақ ҳаракат шуда. Як табақи дигар монам, мухлисони азиз. Нахоҳед табақ намемонам, хоҳед табақ мемонам. Бародари Бадахшонӣ чӣ кард? Файзи Тобатов аст, бародар аз Бадахшон аст. Файзи Тобатов ҳам ҳузур дорад. Ана акнун бародарони азиз, як табақи дигар инҷо ба мо гузашта. Як саргови калон, як гӯсфанди дигар ба хотири ҳамин табақи дуюм. Агар паҳлавони хуб бошад, кафкӯбӣ кунед ба хотираш, набошад дигарша нагиред кабоб. Ина бародари азиз, ина инҷо мебораш. Ина бародар, шоиста аст ҳамин паҳлавон. Бародари азиз, бародари азиз, бестед, бестед. Як ё намешавад, мухлисонро бинед, як бор бибинед. Бародари азиз, бародар азиз, ҳар кас омад сад ҷони худо нечи мухлисон шуморо. Дигар аст, мухлисон дигар аст. Барои мо ана, ана, биё Хуршед Маҷидов, ҳамон дорад Хуршеда. Ана, нигоҳ кун, чӣ кардӣ, нигоҳ. Биши Хуршеда. Биши, биши. Ана кадомат мегирем маро? Ина бародари азиз, нама дар сари табақ ҷанг буд, ана Хуршед омадааст. Мухлисон дастгирӣ кунед. Дигар кадомаш гӯштӣ намегирад, буброриш. Ман дар ҳамин бари Хуршед Маҷидов кадомаш намешинад, буброриш. Бародари азиз, дар бари Хуршед Маҷидов кадоме намешинад, кормандони ҳифзи ҳуқуқ хоҳиш мекунем аз майдон берун кунед. Офарин. Ана табақ маълум аст, соҳиби табақ дигар аст. Бародар азиз, мо соҳиби коса ҳастем, ин соҳиби табақ дигар аст. Коса дигар аст, табақ дигар аст. Баъд аз чанд намуди табақ бошад? Табақе ки ошхӯрӣ аст, табақе ки шӯрбохӯрӣ аст, мардуми медонанд. Ҳа, мухлисони азиз, шахсан ман сари табақи ошхӯрӣ ҳастам. Ин Хуршед паҳлавон аст, гӯштӣ мегирад табақ. Як бори дигар мухлисони азиз, ба хотири устоди гиромӣ Шоди Сафаров, ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, як кафкӯбӣ мардон овор кунед. Ягона роҳбаре дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дидам, ки варзишгаронро самимӣ дастгирӣ мекунад. Ҳамаями аксаран паҳлавонони номдор дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ҳастанд. Вақте ки 14 сол мехонам, неки ё 4 солӣ мехонам. Як кафкӯбии самимӣ дига ба хотири муаллим. Устоди азиз, Шоди Сафаров, хуш омадед. Ин 14 солам муҳаббати шумо аз ки моро мебарад ба онҷо. Ягон солимо метавон фикр инҷо даъват кардесем? Дӯстони азиз, паҳлавонони номдор, ҳоло Шоди Сафаров роҳбари донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмомин Раҳимов дар ин ҷо ба номи Хуршед Маҷидов солим гузоштааст. Бародари азиз, арзишманд ҳамон хуршеде аст, ки дар табақ шикад. Агар ҳар касе ки гӯшт гирам баробар. Эно паҳлавон аст. Ванш рақиби Абдул, ки ҷоизадори гӯштини ҷудо аст. Салом. Як хараденик, як агар як коса об бошад, худамон шуд, бисёр хуб мешавад. Як коса об. Ин бародарам паҳлавонро мо бисёр гап задем. Ин паҳлавонро 4 дақиқа гӯштӣ мегирад, мо 4 соат гап мезанем. Як коса оби гарм бошад, бисёр хуб мешавад. Мо бисёр аз роҳбарии донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, аз роҳбарии ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон Паҳлавон Саидмомин Раҳимов Шоди Сафаров сухан рондем. Ҳоло бо шумои эҳтиром хоҳиш мекунем барои пӯшондани ҷома ва камарбанди паҳлавонӣ. Ана акнун маълим бинед, худаш паҳлавон монанда. Ё бия ҷомаро пӯша як бор маълим. Дар кавки дар кавкабиҳои шумо мухлисони азиз. Ҳоло акнун бо камоли эҳтиром аз ҷониби кумитаи тадорукот ба Шоди Сафаров ҷома ва камарбанд ба қадри бародари азиз, намтия бародари ҳоҷи Машраб Раҳмонов бо равиду устодаш нишастааст. Мегӯяд солим ашро як хуб гӯштӣ мегирад. Ина бародари азиз, чӣ кунем? Бародарони азиз, мухлисони гӯштини ҷудо, гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштигирӣ, яке аз паҳлавонони номдор, яке аз паҳлавонони сангинвазни Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизадори рамони ҷавонон, ҷоизадор ва ғолиби чандин мусобиқаҳои байналмилалии гӯштини самбо Хуршед Маҷидов ҳузур дорад. Хуршедро бо кӣ дидан мехоҳед, мухлисони азиз? Мухлисон бибинед паҳлавонони номира. Кӣ гуфтед, мухлисон? Э бародар, боз ҳам эълон мекунам, сардовар дар паҳлӯи ман аст. Паҳлавонони номӣ бибирем. Бародари азиз, ки айҷа? Доктор дар оҷа чӣ шудааст? Як доктор даъват мекунем дар оҷа. Як доктор даъват мекунем дар оҷа. Як доктор даъват мекунем дар оҷа. Як нафар офарин, бародари Балахшон, хуш омадед. Барои набард Сайҷабон.